салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ ва замин мебошад ва як камази фурӯшӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк бонедсон азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳои мо дар рӯи экран мешаванд. ба тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, назди Молбозор. 8 сотиқ замин, 2 дар хона, об, свет дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 80 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ремонти хуб дорад хона, фақат даромада зиндагӣ мекунед. маълумоти зиёдро аз соҳиби хона дастрас намоед. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд, занг занед ва аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, ташаккури зиёд. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Қашангӣ, Рамбегӣ. 9 сотиқ замин, 2 дар хона бо верандаш ва дорои 2 подвал мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак камази фурӯшӣ қарор дорад дар Файзобод, деҳаи Илоқо. соли бароишаш бошад 1997. камази 10 тона мебошад. сӯзишвориш бошад саралка, яъне дизел. фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонош нав мебошанд. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби камаз маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино-1 ва ини Гарадок. духонага квартира қарор дорад дар саколни этаж, 55 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 222 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. ремонти хона ремонти нави замонавӣ мебошад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. хона алишам мешавад бо ягон мошини нақс бошад. харидори аниқ бошад. рақамҳош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак замини фурӯшӣ қарор дорад дар Владимирский област, райони Александр, посёлкаи Свётли. аз шаҳр то назди замин 1 километр роҳ мебошад. замин ИЖС мебошад. ҳуҷҷат карда мешавад, прописка карда мешавад. 6-8 сотиқ замин мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 рубл бо савдо мешавад. харидор бошен, срочно занг занед. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгири некатон. аллоҳи меҳрубон аз ҳар як қадами шумо розӣ бошад. дар охири навор хеле хонаҳои арзон мебошанд.